Барои гузаштани граница аз Москва то Қазоқистон компания мо барои шумо. Компания мо шуморо бурда соқу саломат ва меоранд. Мошинои замонавӣ дорои Wi-Fi бепул. Хуби компания дар он аст, ки шуморо барои гирифтани ҳуҷҷатҳо ҳам кӯмак мекунад. Шахсое ки айноми канали Беминат гап зананд, 500 рубл скидка, номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. Салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Беминат. Хуш омадем, бародаро. Дер боз буд, дар ҳамин канал видео намебуромад. Ина марҳамат. Мошино аз 2,5 ҳазор сомон сар мешава. Дар видео лайк монед, дар канал подписаться кунед ва фикрҳои худтонро дар таи комментария бинависед. Мерем, тамошо мекунем ва лайки бобогиро фаромӯш намекунем. Рафтем. ВАЗ 2107, соли барори 6989. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Мотор 1.3, коробка механик, бензин. Нархаш 9000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 918 17 11 10. Номерои Тоҷикистонай, метавонед ҳамсӯҳбат шавед. ВАЗ 2115, соли бароришаш 2002 сол, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар ҳолати хубай. Нархаш боша 7000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 907 44 27 44. Номерои Тоҷикистонай. Шахсое ки харидорианд, метавонанд занг зананд ва мошина харидорӣ кунанд, дар ҳолати хуб қарор дорад. ВАЗ 2107, соли бароришаш 2005 сол, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Мотор 1.5, нархаш 12500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 918 78 50 15. Номерои Тоҷикистон. Шахсое ки харидоранд, метавонанд ҳамсӯҳбат шаванд. Opel Astra J, соли бароришаш 2001 сол, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Мотор 1.6, нархаш 35000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 881 11 43 34. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Шахсое ки харидоранд, метавонанд ҳамсӯҳбат шаванд. ВАЗ 2110, соли бароришаш 2005 сол, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш бошад 13000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 904 33 72 29. Метавонед занг занед ва харидорӣ кунед, бародаро. ВАЗ 2199, соли бароришаш 1996, мотор 06, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 5500 сомонӣ. Номерош барои занг задан 985 03 30 65. Номерои Тоҷикистон, бародаро. Шахсое ки харидоранд, метавонанд ҳамсӯҳбат шаванд ва харидорӣ кунанд. ВАЗ 2106, соли бароришаш 1999. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Коробка механик, газ, бензин. Нархаш 2500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 911 57 19. Номерои Тоҷикистон. Шахсое ки харидоранд, метавонанд ҳамсӯҳбат шаванд ва харидорӣ кунанд. Мерседес Бензи фурӯшӣ, соли бароришаш 1998, мотор 1.8, коробка автомат, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Кондитсионер 100% кор мекунад, қисман ходовой коробка 100%. Даруни салон ягон доғ поғ надорад. Нархша, бародаро, занг занед ва бифаҳмед. Номерош барои занг задан плюс 992 933 50 00 71. Номерои Тоҷикистон, бародаро, метавонед занг зада ва харидорӣ кунед. Боз як Мерседес сечкаи фурӯшӣ, соли бароришаш 1999, мотор 1.8, коробка механик, газ, бензин. Нархш 50 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 907 03 04 04. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар ҳолати хубай. Шахсое ки харидоранд, метавонанд ҳамсӯҳбат шаванд ва харидорӣ кунанд. Мерседес Бенси фурӯшӣ, соли бароришаш 1998, мотор 1.8, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш бошад 50 0 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 919 29 04 93, номерои Тоҷикистона, бародаро. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Ба хоҳиши якчанд бародаро хостанд, ки мо Тойота Кароларо ба навор бигирем. Ина, марҳамат, Тойота Карола, соли бароришаш 2006 сол, мотор 1.3, коробка автомат, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар ҳолати бениҳоят хубай. Нархаш бошад 69 ҳазор сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 915 06 88 08, номерои Тоҷикистона. Шахсое ки харидоранд, метавонанд ҳамсӯҳбат шаванд ва харидорӣ кунанд. Опел Астра Ҷи, соли бароришаш 2000 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 28 ҳазор сомонӣ. Номерош барои занг задан 934 18 36 86, номерои Тоҷикистона. Метавонед ҳамсӯҳбат шавем, бародаро. Опел Хэтчбек, соли бароришаш 1992, мотор 1.6, коробка механик. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 15 500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 908 88 09 02. Шахсое ки мехоҳанд харидорӣ кунанд, метавонанд занг зананд. Боз як Опел Хэтчбеки фурӯшӣ, соли бароришаш 1996, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 29 ҳазор сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 919 20 18 44, номерои Тоҷикистонай. Метавонед ҳамсӯҳбат шавед ва харидорӣ кунед, бародаро. Опел Астра Ҷи, соли бароришаш 1998, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 31 ҳазор сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 917 79 74 00, номерои Тоҷикистона. Метавонед ҳамсӯҳбат шавед, бародаро. Опели фурӯшӣ, соли бароришаш 1996, коробка механик, газ бензин, мотор 1.6. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 33 ҳазор сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 901 20 20 71, номерои Тоҷикистонай. Метавонед ҳамсӯҳбат шуда ва харидорӣ кунед, бародаро, марҳамат. Опел Вектраи фурӯшӣ, соли бароришаш 2001 сол, мотор д, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш боша, бародаро, 30 ҳазор сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 907 73 71 71. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар ҳолати бениҳоят хубай. Метавонед занг зада ва харидорӣ кунед. Опел Астра Ҷи, соли бароришаш 1999, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 20 ҳазор сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 901 90 20 27, номерои Тоҷикистона. Метавонед ҳамсӯҳбат шавед. Опел Вектраи фурӯшӣ, соли бароришаш 1996, мотор 1.6, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш бошад 17 ҳазор сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 934 00 45 44. Мошин дар ҳолати бениҳоят хубай, номерои Тоҷикистонай. Метавонед ҳамсӯҳбат шавед ва харидорӣ кунед. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, занг занед.